тамом бинандагони азиз, мухлисон ва ҳаводорони барномаҳои телевизиони варзиш, барномаи навбатии шаҳри футзалро аз студияи марказии телевизиони варзиш манзури шумо мегардонем ва чун ҳар вақта дар ин барнома низ моро ҳамроҳӣ мекунанд ҳамкорамон Имонбек Шодибекзод. Бозиҳои даври аввали Суперлигаи Тоҷикистон ки ба анҷом расиданд, бо чунин натиҷа хотима ёфтанд. Дар даври ҳафтум тими Сипари шаҳри Хуҷанд дар бозии марказии давр бо дастаи Амонатбонк бозӣ кард. Равшани шаҳри Кӯлоб бо ҳисоби 4-8 аз тими Сомон шикаст хӯрд. Регари шаҳри Турсумзода бошад бо ҳисоби 2-17 аз тими Сорокампания мағлуб шуд ва Истиқлол бо ҳисоби 4-1 клуби марказии варзиш Артишро шикаст дод. Дар маҷмӯъ бозиҳои даври ҳафтумро чӣ гуна бовогузорӣ мекунед шумо? اینجا در مورد سخنهای غیرعادی و نتیجه هنگاماوی هیچ چیزی را گفتن ممکن هم اگر بگویم هم درست نمیشود، لیکن یک چیزی عجیب این است که دسته روشنی این مورد تلاش کرد که شماره گل های زده را نسبت گل های سر داده شده تناسب را کمتر کند. آنها از کجای جسارت پیدا کردند و 4 گل و دروازه‌شان سر دادند، هرچند که 2 مرتبه زیادتر گل با دروازه‌شان سر دادند ولی 4 گل زده توانستند. این چیز البته اندک ببودی به نظر میرسد برای شخصا برای همین تیم دسته روشن، ولی که در دیگر حالت باز هم وضعیت تغییر نمی‌یابد. ریگر چون هر وقت گل های سرشمار سر میدهد، با دروازه‌اش سپر چون هر وقت قوی است. این مورد هم با حساب بزرگ و بدون سر دادن گل دور نوبتی رو جنببست کرد. در بازی استقلال و ارتشان چون که گفتیم استقلال فاوریت است و فاوریت بودنش رو نشان داد. بله، بازی‌های دور هفتم سوپرلیگای تاجیکستان با دیدار دسته‌های равшани шаҳри Кӯлоб ва Сомони донишгоҳи миллии Тоҷикистон оғоз гардид ва дар ин рақобат бозигарони Сомон бо ҳисоби 8-4 пирӯз шуданд ва аз пирӯзии навбатии хеш дар Суперлига истиқбол намуданд. Воқеан ҳам дастаи Сомон бозӣ ба бозӣ аллакай бозиҳояш дигар шудааст ва дар баробари дастаҳои пурқуввати лига метавонад барои яке аз мақомҳо мубориза барад. Чун марҳилаи аввал ба анҷом расид, ин тим аллакай бо 3 бозингари эронӣ, 1 дарвозабон ва 2 бозигари дигар қарордоди ҳамкорӣ имзо кард ва бовар дорем ки омадани онҳо ба дастаи Сомон ва махсусан ба Суперлигаи Тоҷикистон воқеан ҳам як рангинӣ мебахшад. бале, дастаи Сомон мубинед ҳарчанд ки шикаст додани дастаҳои мисли Регари Равшан барояшон қадар мушкил ҳам нест, вале мубинед Сомон тимест ки муқобили қаҳрамони феълии чемпионат هم بسیار ارزنده رقابت کرد و حتی میتوانست نتیجه مساوی را برایش تامین نماید و برای همین نسبتی برآمدی سامان و گفتنی یگان پیشگویی آینده ساز البته درست هم هست. ببینید نسبتی آینده این دسته و نتیجه آن در مرحله دوم با آوردن چهره های نو با تغییرات های کادری انجام داده شده میتوان گفت که نیکبینانه نظر کرد، زیرا سامون در دوره بازی‌های مرحله اول بد نبود، برعکس برآمدی خوب داشت، برآمدی امیدوار کننده و به طور نیکبینانه میتوان گفت که این دسته دانشگاه ملی تاجیکستان میتواند در مرحله دوم چمپیونات نیز از خود وابسته به چنین نتیجه سر و صدا بلند کند. بله، دسته روشن ما امید داریم که یک مدتی که تنفس است بیشتر از 20 روز در بر میگیرد. دسته روشن اگرچه بازیگران خارجی یا که بازیگران پرقوت‌تر به هیئت خویش جلب کرده نتواند، باور داریم که تمرین‌هایش رو بهتر میکند و درست برآ میماند تا اینکه در مرحله دوم چنین نتیجه‌های هنگفت رو مشاهده نشویم. حداقل با حسابای مینیمالی شکست خوردن هم در این موسم سوپرلیگا برایش فکر میکنم نتیجه خوب است. بله، بازی دویمه که در این دور برگزار گردید این رقابت قهرمانی فعلی کشور سوروکامپانیا با دسته ریگر بود. البته که سوروکامپانیا در سفر بازی کرد، زیرا بازی در میدان ریگر در مجمع ورزشی کمیته انداز برگزار شد. چون قبلا هم گفته بودیم میدان ریگر تا حال با بازی‌های سوپرلیگ آماده نشده است. از این رو این تیم بازی‌های مرحله اول رو پورا در مجمع ورزشی کمیته انداز شهر دوشنبه دایر کرد و این رقابت با حساب بزرگی 17-2 جنببست گردید. تا جایی که شاهد شدیم در هیئت دسته ذخیروی دسته ریگر تنها یک بازیگر است. دروازه‌بان نیز 2 دور جراحت برداشته بود، امروز دسته رو ترک کرده است و به جای او بازیگر در خط دروازه است و نتیجهش همین می شود 17-2. فکر میکنم سوروکامپانیا در این بازی اونقدر زیاد زحمت هم نمیکشید. میتوانست گل های از این بیشتر رو وارد دروازه ریگر نماید و
اینجا البته چی میتونم گفت گونه که من در برنامه پیشین گفتم زورو کمپانیا از دسته قدرتمندی چمپیونات امسال شکست خورد. زورو کمپانیا را ضرور بود که اون قهر و غضب رو مثل استقلال سرچین دستای ضعیف خالی کنند و آنها البته بیش از 15 گل زدن و دروازه یک تیم ضعیف. البته از جانب دیگر آن قدرتمندی خاصه این دسته را نظر به همین دستای ضعیف میگرد، ولی از جانب دیگر باز هم به تغییر ماندن وضعیت آن تیم ضعیف رو میگرد. ما میبینیم که میدان خانگی دیگر آماده نیست، دسته هم خودش به چمپیونات آماده نیست. بله. چگونه که بازیگران هم آماده نیستند، از چنین نتیجه میگیرد. ولی زورو کمپانیا باشد ببینید با وارد کردن بازیگران دوم درجه چنین نتیجه را برایش مقابل این تیم تامین میکند و در این مورد عموما سخن ایلوگی را هم گفتن ضرور نیست، زیرا حساب بازی رفت رقابت خود از خود عیان است، همه چیز منظره را خود تصویر میکند. بله، аллакай чанд бозингар аз ҳайати дастаи регар рафтанд. ҳамаш мушкилотҳои молиявӣ аст. махсусан капитан ва мураббии ин тим фирдавс сусматов низ тарки даста кардааст ва даста аллакай бегӯем сармураббӣ ва бозингари калидӣ мондааст. умед дорем ки дубора дастаи регар ҳадди аққал кӯшиш мекунад то охири суперлига бозиҳояшро баргузор мекунад ва сармураббӣ ва сарвар мешавад. бале, аллакай онҳо то ин муддат бидуни сармураббӣ фаъолият доштанд ва то охири мавсим фикр мекунам онҳо бо ҳар роҳе набошад аллакай бояд мавсимро ба охир расонанд. яъне ки ин чиз ҳатмӣ аст ки инҳо бояд аз рӯи низоми суперлига бошад ё ки бале, аллакай инро лигаи футзали тоҷикистон муайян мекунад, лекин бояд ки ҳатман бо ҳар роҳе набошад 40 гол 50 гол ам сардиҳанд, бояд бошанд то охир. ё ки инҳо ягон хел умед мебанданд ки тезтар марҳилаи финалии чоргона оғоз мешавад, инҳо тез хайрубод кунанд ки шумораи голҳои сардошта то охири чемпионат ба 1000 нарасад. бале, хоб дастаи Зоро Компания низ аз пирӯзии навбатӣ хеш истиқбол кард ва мавқеашро дар ҷадвал беҳтар кард, агарчи имтиёзҳо баробар бошанд, аммо ба зинаи дуюм баргашт. хоб дар даври ҳафтум бозии сеюм ин дидори дастаҳои Истиқлол ва клуби марказии варзиш Артиш буд ки бисёр бозии тезу тунд ва бозие буд ки норозигии сармураббии ин тим Родилло Алиқулов зиёд буд дар ин рақобат. агар ки аз рӯи ҳисоб бигирем, аз рӯи натиҷаи умумӣ ва иқтидори голзании дастаи Истиқлол бубинед, ҳамин хеле дастаи амонатбонк артишонро бо ҳамин ҳисоб шикаст дод, Истиқлол ҳам бубинед бо ҳамин ҳисоби ҳамранг шикаст дод. ва агар аз рӯи ин омил хулосагирӣ кунем, бубинед пас Истиқлол зидди артишон ки воқеан ҳам назар ба ин дастаи топи кишвар албатта ки заифтаранд, қудрати камтар доранд, инҳо ҳам натавонистанд голҳои бештарро вориди дарвоза кунанд ва новобаста аз он ҷанҷолу норозигиҳо албатта қудратмандии хосаи худро нишон медиҳанд. албатта ки се хол ба даст омад, пирӯзӣ ро ба каф карданд дастаи Истиқлол, вале ки мо мебинем ки айни ҳол нуқсонҳо дар дастаи Истиқлол ҳам вуҷуд доранд. он нуқсоне ки ин мавсим дорад Истиқлол ва он камбудиҳои ҷой дошта нисбати дастаи Сипар. бубинед Сипар чигуна бе камбудӣ меравад. пайроҳаи ҳамин чемпионат марҳилаи пеш аз финалиро аллакай бо натиҷаи 100% дар бозиҳои ҳассос бидуни сар додани гол ба сар мекунад. вале Истиқлол мо ҳарчанд мебинем ки ин дастаи миёнаҳоро шикаст медиҳад, валекин он шикаст ҳам ҳарчанд бо ҳисоби 4-1 бошад, валекин на ба осонӣ ва на ба боварии том ба даст меояд. ин чиз аз он мегӯяд ки яъне ки Истиқлол ҳам худ мушкил дорад ва артишиён ҳам талош мекунанд ки ақаллан ҳарчанд ки инҳо голи ҷавобӣ ҳам якто зада бошанд, валекин талош мекунанд ки муқобили ин дастаҳо устуворона бозӣ кунанд. бале, дар ин рақобат аз ҳайати дастаи клуби марказии варзиш Артиш Паншер Давлатов як бозингари бисёр ҷавон аст. ба дастаи Зоро Компания 2 гол зад ва ба дастаи Истиқлол низ ба задани гол муваффақ шуд. ба дастаҳои дигар низ гол задааст, агарчи ба дарвозаи Сипар ба задани гол муваффақ наомадааст, вале бовар дорем ки Паншер Давлатов дар оянда яке аз бозингароне мешавад ки метавонад дар тими миллии футзали Тоҷикистон ҳунарнамоӣ мекунад ва ситоди мураббиёни кишвар низ ба умеди калон доранд. бале, аллакай таваҷҷӯҳ доранд ва дар машқҳои дастаҷамъона интизор меравад ки ӯро даъват намоянд. ва бозии марказӣ ин давр ин дидори дастаҳои
амонатбонки шаҳри душанбе ва сипари шаҳри хуҷанд буд. сипар бидуни мушкилӣ бо ҳисоби 5-0 дастаи амонатбонкро шикаст дод ва то ҷое ки пас аз ин бозӣ аллакай дастаи амонатбонк гӯям як тағйироти куллӣ ба миён омада истодааст. аллакай хушбахт исоев ки дар марҳилаи аввал ӯро аз дастаи сомон ба ин тим ҷалб карданд, дастаро тарк кард. рамз амрохонов ки дар дастаи сомон соли гузашта яке аз бозингарони беҳтарин буд ва чеҳраи умедбахши сол эълон шуд дар охири мавсим. имсол пас аз як марҳила аллакай қарордоди ҳамкориро амонатбонк бо ин тим бекор кард ва ба ҷои онҳо аллакай бозингарони хориҷӣ даъват кардааст ва ин ду бозингар бидуни даста ҳастанд. то ҷое мо маълумот дорем даста хушбахт исоев метавонад дубора ба дастаи сомон баргардад ва рамз амрохонов низ шояд ба дастаи сомон баргардад ки ба дастаи клуби марказии варзиш артиш равад. бубинед ҷумлае ки дар мавриди он тағйиротҳои кадри ва он ниятҳои ивазкунии кадри худи дастаи сомон ва ишора кардем дар амонатбонк ҳам ваз чунин аст. ин дастаҳо бо нияти беҳтар кардани натиҷаҳои худ расидан ба мақомҳои ифтихорӣ дар марҳилаи бо анҷоми марҳилаи дуюми чемпионат ҳастанд ва ҳамон тағйиротҳое ки инҳо анҷом доданиянд, ҷалб кардани легионерон, бозингарони пурқувваттар. албатта аз он мегӯяд ин ду бозингар худро дар дастаи бонки албатта ки бо сабабҳои муайян нишон дода натавонистанд, омилҳои гуногун ҷо доранд, мавқеи худро гум карданд. дар дастаи дигар мавқеи хуб дошт. масалан он бозингаре ки мо ишора кардем рамз амрохонов метавонад ба он даста баргардад ва дар гумон аст ки он ҷо дубора мавқеи худро гирифта метавонад ё на ба омадани он легионероне ки сомон мебиёрад. аз ҷониби дигар албатта ҳадафҳои амонатбонку сомон рӯшан ҳастанд. инҳо на барои тезтар анҷом ёфтани чемпионат мисли он дастое ки мо гуфтем, инҳо барои расидан ба чизе, барои беҳтар кардани натиҷаи худ ва инҳо албатта қадамҳои нахуст дар чемпионат мезананд. бубинед амонатбонк ҳарчанд ки соли дуввум аст дар чемпионат, соли сеюм, вале сомон барои сомон қадамҳои нахуст аст ва онҳо бубинед дар қадами нахуст расидан ба чунин натиҷа ва баробар бозӣ кардан бо дастаи қаҳрамони феълӣ, холис мондан аз дастаи дигар, ин албатта як аломати некбинонаро бар ҷой мегузорад ва барои амонатбонк ҳам албатта бояд ки тағйиротҳои кадрӣ бошанд, зеро ки натиҷаи то натиҷаи вобаста ба ҷанбасти марҳилаи аввал агар ки мо натиҷаро бинем, натиҷа он қадар умедворкунандаву хушбинкунанда набуданд назар ба интизориҳо. бубинед як замон амонатбонк ҳатто аз ҳамин дастаи артишам қафо монда буд дар ҷадвал, вале ки баъдан вазъиятро беҳбуд кард. ман фикр мекунам ки инҳо барои пешравии худ мекӯшанд, вале нигаронкунанда он аст ки бубинед дар ҳамин худ ҳамин суперлигаи футзали мамлакат дастаи сорокомпания солҳои зиёд боз баромад мекунад. дар масири ин фаъолияти худ рақиби арзанда бо худ надошт. лекин аҷиб ин аст ки вақте ки Истиқлол як замон дастаи футзали Истиқлол як замон пайдо шуд, ба зудӣ тавонист ки унвони қаҳрамониро кашида гирад дастаро. бубинед ҳамин хеле дигар баъд аз суқути танаффуси начандон зиёд Сипар дуюмбора бармегардад ва боз ҳамон нафарони будагӣ дар чемпионат, нафарони қаҳрамони феълӣ ва дастае ки шитобон барои қаҳрамониро бозам ба қавли мардуми гирем гапзанӣ намемонад. яъне ки бубинед дар бозии сафарӣ мебиёяд дар душанбе якеро умуман голзанӣ намемонад, дигареро шикаст медиҳад. ин чиз аз чӣ мегӯяд? дастаҳое ки Сипар ворид аст, бубинед Истиқлол ин дастаҳо якбора вориди рақобат мешаванд бо як нақшаи муайян дар як муддати кӯтоҳ ба ҳадаф мерасида метавонанд. агарчи Сипар чемпион ҳам нашуда бошад, валекин фаворити аслӣ барои қаҳрамон нест, ба он натиҷаи 100% ки дорад ва он пирӯзие ки нисбати ду дастаи тоб дорад. валекин барои соро ҳадафи дурнамо, яъне ҳадафи дурнамои рушд дар чӣ бошад ки бо ин қадар фаъолияти будубоши худ даъвои рафтан ба лигаи чемпионҳои Осиёи футзал боз агар барқарор кардани ин чемпионат ва идомаи рақобатҳо дар сатҳи қоравӣ, агар ки чунин натиҷаи дурнамои барои рушд ва мудом нигоҳ доштани як натиҷаи барқарор набошад, пас дилхо дастаи дигар ки бо амбитсияҳои баландтар дубора бармегардад ё пайдо мешавад, метавонад сари роҳи ин комёбиҳоро гирад. маҳз фикрандеша бояд барои дастаи қаҳрамони феълӣ, хусусан барои андешаи рушди дурнамо барои оянда бошад ки дар оянда дастбарвар тарбия кунад, ягон мактаби академия дошта бошад. ин ҳадафҳои бузурге ки дар даст дорад ба зудӣ набояд шикаст хӯрад ва ҳатто тавонад он унвони худро зидди дилхо дастаи қавие ки мебарояд ҳифз карда тавонад. бале аллакай марҳилаи аввал ба анҷом расид ва
аз рӯзи аз санаи 10 сентябр равзанаи трансферӣ низ барои дастаҳои шомили суперлигаи тоҷикистон оғоз шуд ва ҳама дастаҳо имкон доранд ки барои пурқувват намудани ҳайати хеш чӣ бозигарони дохилӣ ва чӣ бозигарони хориҷӣ талош намоянд. махсусан дастаҳои пештози мусобиқа фикр мекунам сорокомпания, истиқлол, амонатбонк низ, ҳатто сомон низ аллакай бо сипар аллакай ҳайати бисёр пурқувват дорад. боз метавонад пурқувваттар намояд ба он шарте ки бо яке аз легионерҳои худ хайрхуш намояд. зеро дар суперлигаи тоҷикистон дар ҳар як даста ҳамагӣ имкон аст ки то 4 легионер ҷалб карда шавад. 3 нафар метавонад дар майдон бошанд ва 1 нафар метавонад дар курсии эҳтиётӣ нишинад ва 4 нафар якбора наметавонанд дар майдон бимонанд. ҳало инҷо бубинед як масъалаи муҳими дигар вуҷуд дорад ки масалан дастаҳои заифе ки мо ишора кардем бо вуҷуди ҷалб нашудани бозигарони бештари онҳо ба машқҳои дастҷамъии дастаи мунтахаб метавонанд ба сурати бештар фаро гирифта шаванд ва омода бошанд барои боз ҳам андак беҳтар кардани натиҷаи худ. валекин дастаҳои топе ки бозигарони онҳо узви дастаи мунтахаб мешаванд ва машғули он бозиҳои марҳилаи интихобӣ мешаванд. бубинед инҷо як масъалаи муҳим ин аст ки то куҷо ин трансферҳо дақиқ анҷом дода мешаванд, то куҷо бозингар дуруст оварда мешавад ва ҳамон бозингар метавонад дар марҳилаи дуюми чемпионат ба рафти қаҳрамонӣ ба рафти дифои қаҳрамонӣ бошад, барои расидан ба қаҳрамонӣ бошад ва барои гирифтани мақоми ифтихорӣ то куҷо таъсиррасон буда метавонад. чӣ гунае ки мо дар марҳилаи аввали чемпионат дидем дар худ ҳамин ҳайати дастаи қаҳрамон футзал доро на ҳамаи он легионерон таъсири амиқ расонда метавонанд ба рафти бозиҳои муҳим. бубинед мо ишора кардем дар бозии марказии даври пешин чӣ гунае ки бразилиён муқобили сипар он қадар бозии нигаронкунанда нишон доданд. агар шуду ин дастаҳои топ ин дастаҳои қудратманд аз лиҳози молиявӣ тавонанд боз ҳам мутаассифона барои худу мухлисони худ трансферҳои номуваффақ анҷом диҳанд, ин албатта ин як таъсири хосае таъсири манфие ба буҷети молиявии даста, ба худи амбитсияҳои даста ва монеъ шудан баҳри расидан ба ҳадафҳо мешавад. бале бисёр дуруст қайд кардед ва мо низ умед мебандем ки легионерони бозам аз ин пурқувваттар шомили суперлигаи тоҷикистон мешаванд ва рақобатҳоро дар чемпионати мамлакат бисёрам ҷолибу диданӣ мекунанд мисли солҳои гузашта. зеро имсол аллакай мо бозиҳои ҷолибро дидем аммо бо иштироки як даста он ҳам дастаи сипар. хуб бозиҳои даври ҳафтум ба анҷом расиданд ва ҷадвали умумӣ чунин аст. сипар бо дарёфти 21 хол аз 7 бозӣ садарнишини ягонаи ҷадвал мебошад. ин тим аз ҳама кам ба дарвозааш гол сар додааст. махсусан дарвозаи ин тимро узви тими миллии футзали тоҷикистон фирӯз бегмуродов ҳимоя мекунад. дар маҷмӯъ 5 гол ба дарвозааш сар додааст ва ба дарвозаи ҳарифон боз аз ҳама бештар 47 гол задааст. тими сорокомпания ва истиқлол бо дарёфти 16 холӣ дар зинаҳои дуюм ва сеюм қарор доранд. сомони донишгоҳи миллии тоҷикистон, амонатбонк, клуби марказии варзиш артиш 9 холӣ доранд ва дар зинаҳои чорум, панҷум ва шашум мавқеъ гирифтанд. равшани шаҳри кӯлоб бо 3 хол дар зинаи ҳафтум ва дастаи регар бошад бидуни имтиёз аст. ба як чиз таваҷҷӯҳ кунед ки дар зинаи дуюми чемпионат қаҳрамони феълӣ аст, валекин аз лиҳози фарқияти сар додани голҳо танҳо як гол ҷудо мекунад аз истиқлол. бубинед ин аз чӣ мегӯяд? ин аз он мегӯяд ки хатти дифоъ он қадар қавӣ нест. бубинед вақте ки дастаи дуюми сеюм он қадар ҳаракати калон надоранд. аз лиҳози голиам албатта 5 гол он қадар баттарии бузург нест. вале дар ин маврид поён гуфтем ман ҳар барнома ҳисоб мекунам шумораи голҳои сардодашдаи ду дастаи охирин ба 150 қариб мешавад. 145 гол дар 7 давр 145 гол ба таври шартӣ агар гирем 150 гол дигар дар 7 даври баъдӣ мешавад 300 гол. ин агар кор ҳамин рафтан гирад ба ҳамин назму низом бо ҳамин шумора бурдани чемпионатро ба кор кардан ба таври рамзӣ ин гол ба ҳазор ҳам мерасад. футзалбозони тоҷик метавонанд дар як сол аз Месси ва Роналдо дар тури корномаашон пеш гузаранд. рекорди бузург дар футзали ҷаҳониро метавонем ба қайд гирем. бале ҳамин тавра ҳам ҳаст ва аллакай тими миллии футзали тоҷикистон низ пас аз бозиҳои даври ҳафтум ба машқҳои дастаҷамъона фаро гирифта шуд. айни замон ба мо муайян нест ки киҳо ба тими миллӣ даъват шуданд ва киҳо дар марҳилаи интихобии ҷоми осиё ки марҳилаи интихобии ҷоми осиё дар гурӯҳи мо дар шаҳри душанбе баргузор мешавад ва мунтахаби тоҷикистон бо тимҳои миллии футзали Макао, Камбоҷа ва Ҷопон сабқат мекунад. аллакай ду даста начандон пурқувватанд, вале дастаи Ҷопон бисёр тими
پرقوت است، قهرمان در جام آسیا نیز قهرمان شده است و باری آخر که ما با آنها بازی کردیم نتیجه مساوی بود در چمپیونات آسیا. خب به نظر شما بازی های مرحله انتخابی چگونه صورت میگیرند و ما میتوانیم از صدر جدول با مرحله پلی آف برویم؟ ما لکه در زمین خود دو مسابقات را گذراندیم با اشتراک دسته منتخب فوتبال بزرگ. هم تیم المپیا هم تیم منتخب در زمین خود به هدف رسیدن نتوانستند و باعث تغییرات کادری هم شده بود. ولی در فوتزال ببینید بعد آنی که ما در چمپیونات آسیا چه نتیجه خوبی داشتیم و اشتراکچی چمپیونات جهان در ازبکستان هم شدیم، عین حال همین نتیجه ها همون ستاد مربیان بالای سر همون ها از جمله مخلصان دیگران یک سرباری ایلاوگی فشار ایلاوگی میبیارد، زیرا که نوبست از آنی که در دوام همین تنفس در فوتزال ما چی وضعیت است، چی تغییرات شد، چی کم و کاستگی شد، ولی نوبست از این نتیجه باید که خوب باشد برای تیم منتخب و از آنها طلب هم میکنند. تست مثال آوردن میگیرند که ما در چمپیونات آسیا همین خیلی کردیم، ما در چمپیونات جهان همین خیلی اشتراک کردیم با همین خیلی تیم قدرتمند و پرتغال مثلا همین خیلی یک بازی کم و کاسته نداشتیم. بله. ببینید در صورت اگر که در صورت آمدن نتیجه البته باز هم پیش از رقابت‌های مرحله انتخابی در همینجا فشار بسیار میشن و بعد از آن اگر که نشود، ولی اینجا البته در مورد صدرنشین شدن جدول وابسته به انجام مرحله انتخابی البته مشکل است گفتن پیشگویی کردن. ژاپن نشان میداد قدرت توان خود را در برابر ما و تیم منتخب فوتزال ما هم عین حال من فکر میکنم که از آن دسته‌ای که در جام آسیا بود، از آن دسته‌ای در چمپیونات جهان بود، از آن ضعیف‌تر است و ژاپن میتواند از این چیز استفاده برد. خب از کدام میل‌ها ضعیف‌تر است تیم ملی فوتزال؟ ببینید آن بازیگرانی که اشتراک داشتند، اون بازیگرانی که ما در دسته فوتزال داشتیم، عین حال در همان حالتی که بودند، در همان حالتی خوبی که در چمپیونات آسیا بودند، در همان حالت عین حال قرار ندارند. خود همین نمایندگان دسته سورو کمپانی را ما می‌بینیم چگونه زیر سپر بازی کرد. تصور کنید که در دسته فوتزال در چمپیونات فوتزالی زیر دسته تاپ همین خیلی برآمد نکردی، همین خیلی پارالل میتوان آورد که در هیئت منتخب ژاپن چون این دسته قوی است و با او برابری کردن و کاری از دست آمدن توانستن، اصلا لیدران دسته منتخب در دسته سورو بازی میکنند و در دسته سپر هم هستند البته. ولیکن از یک جانب آن کاری که فیروز بیک مرادوف مثلا در بازی با سورو کمپانی نشان داد، مهارت خوبی در بازیکنی خود، این چیز البته میتواند تاثیر از با فایده کار شود، ولی چگونه یک میگویند با یک گل بهار نمیشود، باید که دست تام باشد، یک کلکتیو قدرتمند باشد و انتظامی خاصه و در یک جایی کاربرد تیم میتواند با فایده کار باشد. ولیکن با احساس نیکبینی میتوان گفت که تیم ما در مرحله انتخابی جام آسیا مبارزه به امان میبرد و امکانیت خوبی با صدرنشینی جنبست کردن این مرحله را هم دارد. منتخب تیم ملی فوتبال تاجیکستان در جام آسیا بار نخست اشتراک کرد، از گروه برآمد و نتیجه هنگامه‌ای نشان داد. اونجا بسیار عالی بود، یک بسیار هم دستاورد خاصه در فوتبال، یک ترکیب بزرگ در سمت رشد. ولی بعد از آن که با کریزیس روبرو شد، البته شبهه و گمان ها به میان آمدن که این چیز میتواند تفاوت تصادفی باشد یا که اصلا در ورزش یک چیز برقراری خوب است. ببینید ما در جام آسیا برآمد عالی داشتیم و اگر که چون نتیجه را باز تکرار نماییم میتوان گفت که تیم ما به چیزای بزرگتر از این قادر است و نتیجه برقراری چیز همه مهم در ورزش است، دفاع آن نتیجه و بهتر کردن نتیجه از آن بهتر. البته از همه چیز مهم است، ولی که در صورت تکرار کردن نتوانستن آن نتیجه و بازی برقرار نشان دادن، باز هم گپ سر همون بحران میرود، باز هم گپ سر همون کم و کاستگی خواهد رفت. بله، در مجموع شما بهترین بازیگر مرحله اول سوپرلیگ کی رو میدونید از میون 7 دسته که در سوپرلیگ شرکت داشتن؟ من فکر میکنم اینجا میتوان از بازیگر برزیلی که در هیئت سپر برآمد میکند او را هم انتخاب کرد. از لحاظ رسیدن دسته به نتیجه معین این بازیگر را میتوان بهترین انتخاب کرد از روی آنی که او چگونه به بازی تاثیر میرساند، در رفت بازی نتیجه را تامین میکند. ولیکن عموما اون بازی که شخصا من بین دو دسته قدرتمند فوتزالی در مجمع ورزشی کمیته انداز دیدم، اون بازی که خود فیروز بیک مرادوف نشان داد، او را میتوان بهترین نامید. ولی همین طور هم است چه طبق آغازیه که سامانه ورزش نیوز تلویزیونی ورزش برگزار کرد، فیروز بیک مرادوف بهترین
бозингари марҳилаи аввали суперлига дониста шуд ва маҳз маҳорати инфиродӣ Фирӯз Бегмуродов дар бисёр ҳолатҳо тавонист дастаашро ба пирӯзӣ расонад. Махсусан дар баробари Сорокампания ӯ 2 зарбаи 10 метраро баргардонид, инчунин дар ҳамлаҳо ба дастааш кӯмак мекард. боз аз чандин ҳолатҳои голзанӣ дастаашро наҷот Бале, дод. бовар дорем ки Фирӯз он маҳорате ки дар Суперлигаи Тоҷикистон нишон дод дар ҳайати мунтахаб аз ин ҳам беҳтар хубтар нишон медиҳад ва тими моро дар марҳилаи интихобии қаҳрамонии Осиё муваффақ мегардонад. бори дигар шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва бовар дорем ки Суперлигаи Тоҷикистон дар марҳилаи дуюм боз ҳам беҳтар хубтар мешавад ва мо шоҳиди рақобатҳои ҷолибу диданӣ мешавем. ва бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи Шаҳри футзал. То барномаҳои дигар пирӯзу поянда бошед.